Хуш ба ҳоли он нафароне ки падару модар доранд, чун дигарҳо ҳатто ба дидани рӯяшон ҳамзоранд. Баъзе нафаронро ай торикӣ битарсанд, аммо ай дарди ишқ. Ты молодой, я молодой, жизнь идет золотой. Ты друг, я друг, мы оригинальный круг. Ты друг, я друг. Ҳаво агар абрнок шавад, рӯз хеле торик мешавад. А вақте одам аз шикаст бихӯрад, зиндагиш ранги гур торик мешавад. Брадарша, кати касе ки ҳасти ку, кати навай бумон, фаҳмидӣ? Ошиқ? Қати ки хеле гавза ҳисобдӣ? Э, братавша, янгата гуфтян, кати касе гап мезана, ҳавай дар репетитсия кадиста. Бачо, аймаи ганда шумо да насиҳат, агар ошиқ шудед, аниқ пушаймон мешавед. Ба ту дил додаму дил додани ман хато будааст. 10, 11, 12. Э, ошиқ. А? Таҳу боло ҳичи нест, ту чира ҳисоб дорӣ? Ай вақте ки ман ошиқ шудам, ситораҳоро дар рӯз мебинам. Окутала меня, окутала, ты будто мой сорт марихуана. Дар дили ман тоқа як духтар ҷо мешавад, а дигарош дар ҷигар. Таро, ай пиши мо агар бачаҳо хучон айнан баландӣ партоянд ку, ман худма намепартом. Ту гарени ба маззаи ранги ту нест дар замин, туи баландтара космос. Ту асали моҳи май, да осмонам моҳи май, ранги ту нест дигар осто. Чӣ агар худма ман айнан ҷа партом, дар канали мо дуромада подписаться мекунед? Чӣ? Барои ғарибо тамом як паридан ҷон дошта? Се. Ҳисоб кун. Чӣ? Итоқа барои ғарибо.